салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо бародаро. Сарлавҳа якта лайк бизанед ва гӯш гиред. Дар бораи як-ду канал гап мезанам ва меравем ай мавзӯи асосӣ. Бародаро, инами рақамҳои рӯи экран дидестен, ина набират мекунед, сахрат мекунед, WhatsApp имо дора. Занг мезанед, мо каналҳои фурӯшӣ дорем. Каналҳои аз 300 подписчика то 80 000 подписчикара. Ҳозир камтар аксия кардагем, каналҳоро арзон кардагем. Каналҳои 1000 подписчика боло нархаш 5000 рублей, аввал 7000 буд, ҳозир 5000 рублей. Занг бизанед, хай бо ягон сим дигашам мефурӯем. Кадомида канали 2000 подписчика, 3000 подписчика дар корай, эми рақамода як бор дига занг бизанед, шумо дар мо канали 3000 подписчика метем, нархаш 9000 рублей. Канал сабшесваш прямой эфирш гиронай, видео мепартои эфир мекунӣ, монетизасияра гирон мекунӣ. Ана шахсоне ки канали монетизасия дар корай бародаро. Канали монетизация ай 1000 подписчик сар мешава, яъни 1400 подписчик монетизасияш гирон ҳастай, нархаш 20000 рублей. Занг бизанед, канала бигирен, пешравӣ кунед дар сомонаи YouTube. Канал сум кор мекунад. Ана баъдан кадомида каналҳои 20000 подписчика, 30000 подписчика, 40000 подписчика дар корай, занг бизанед, ихали каналҳоро ҳам дорем ва якта канали дигаро тавсия метавонам. Шахсе ки мехоҳад ки ҳақиқатан блогер шававу аз сомонаи YouTube пешравӣ куна, бизнес куна, як канали 65800 подписчика дорам, монетизасияш гирон, пин-код қоидави даштоташ бо $20 дора. Активни канал звер, яъне видео мепарти қоидави просмотр мегира, канала пеш бурдагием ништягай. Кадомида и канала мегира, занг бизанед, нархша бипурсед, шумо дар нархша мегем. Боқи худованд ҳамотавон нигаҳбон боша. Лайк монед, дар канал обуна шавед.